пусти кунта даруд задаган я намуд операция кардаган пусти куна даруд задаган айрута дар задница задаган барои сука ту одаме ки одами диндониё одаме ки қаронхони сука ту дашном кардагӣ ву ма овози ти ба мондагим ти карам овоз шамондагим ҳайфи ма барина ҳамин рӯз бародаро муроҷиат ҳамада май порчаро аввали видеода мемонам касе ки дар ма подписатсия неста ай пишти садои умед дар ма подписатсия мекунад илтимос бародаро накунед во подожди ту мегӯӣ ки агар ки дар худам муроҷиат мекард ҳар як суханша гӯш мекардам гапое ки дар видео гуфтам ва ислоҳ мекардам ту тасдиқ мекунӣ ки корои ту хатоа ма прафам агар ма тура видео намекардам адин мекунам ислоҳ мекардам ма дига чӣ гап занам ту гапи мара тасдиқ кардаси пипец чӣ кор мекунӣ нем интересная мода ти нем хонаи ма меои чӣ кор мекунӣ вообще мада интересная ма ҳози ку ма қайта во мехӯрам но пеша и ту ба забони худ гуфтаси ки ман медонистам ки ҳаром буд пас кардӣ ҳаминҷа гап тамом охи бе ҷодугар пешбинӣ карда метавона ту гуфтаи ки ба ғарзаи худо ҳеҷ ка пешбинӣ карда наметавона бо мегӯи агар ки бидона пас ҷодугарай то ест ки ту гуфтаи ки ҷодугар пешбинӣ карда метавона амада салом алейкум бародаро хуш омадем ба канали Сим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов боз бародаро тамошо мекунем яъне ки ҳамроҳи шумо аниқтар шумо тамошо мекунам видеои садои шайтона то есть дар ҷӯли замонавира дар асоси гапҳои гап мезанем яъне ки ман видео кардам и барои ки ба ҷое ки хича сафед кардан гап зад мисли ки пешина гап мезад ҳамаи шумо медонем ки сафсата мехонад вақте ки одам против гап мезана ту бояд гапҳои мара бита кунӣ ту кадом гапи мара бита кардӣ ягонтуша ту просто худо сафед кардӣ ана кози ман видеои тура бита мекунам каждый словата гӯш мекунем ту чӣ мегӯӣ якум сар мекунем уже номи ман уже дар бораи бояд ки номи видеот гап мезанам ту уже номи видеоро алиш кардӣ якум бор ту модари мара дашном кардагӣ бидӣ ман ба хотири ҳамон ту дар видео кардагӣ будам дуюм бора бо инаи видеотам ту бо ту номи модари мара куш кардагӣ будӣ ман не ки скриншот кардагим гуфтагӣ будӣ номи названия якум видеот ки и блогер барои сум шида модарша ба ютуб овард онро скриншот дорам не ки бо нози номи видеота алиш кардӣ барои ки ба фикрам ним мардум правильно якум ами ки нарас модари як ҳаста ҳамин қадар кор кардед ҳамин қадар чи байни мо буд ман ягон бор ягон аъзои оилаи тура расидам нарасидам не ки ту дуюм борае ки ту модари мада дахолат кардаси нигоҳ кун хуб он инсонҳое ки моро тухмат мекунанд ва дашном медиҳанд онҳоро ба аллоҳ месупорем худованд айҷаш ключевое слово тура ягон кас тухмат накарда именно мара дар назар дошта бош чӣ гапе ки ман гуфтагим фактш қади гуфтагим ира тоунате Сим Шарипов як блогер як бор дар зидди ман навор карда буд иҷаш ҳам бояд ки аниқ карда гуфтан накора дар зидди ту навор накард рӯи тура нишон дод ту овозта тағйир дода модари мара дашном кардӣ ман овози тура рост кардам тура нишон додам дар халқи ту кӣ ту бояд нагӯй ки дар зидди ман видео кард бояд бигӯй ки як доф рӯи асли мара нишон додагӣ буд эхе бояд гӯй бисёр дӯстои ман навистанд ки чаро дар ин ҷавоб намегардонӣ якум бор ӯро ба худо супоридем дирӯз боз як навори дигар карда якум бор гуфти ба худо супоридем ва мегӯ ки тура мегӯянд ки чӣ ба дар видео намекунӣ не и хел гуохӣ якум бор ту мада расидӣ ту модари мара дашном кардӣ ман видео кардам тура рӯи асли тура да ҳама нишон додум ва ту мегӯӣ ки тура мегӯянд ки чӣ ба типа барои ман видео намекунӣ ва типа ту ба да худо супоридагӣ бошӣ не ту мара дашном кардӣ ман ту да як видео кардам ҷонканӣ кардӣ ки шитоби ки ман видеоро удалит кунам ту беҳисоб видео кардӣ маем ки ту да як видео кардагим ту да ман хайп кардагӣ ман да ту не видеое ки ягонае ки ман кардагим ман ҳаққам то ҳозир истодагӣ ман наметарсам удалит намекунам чихе ки ту названия видеота удалит мекунӣ у видеотам ту ҳамаша удалит кардӣ барои ир чира нишон мета ноҳақии тура ту неуверенӣ да словаи худат удалит мекунӣ ки след намонад ҳоло ҳам аввал ба худо месупорем дуюм беҷавоб намемонад суханҳое ки ман ту гапи худа худ мебурӣ ҳам ба худо месупорем ҳам ба беҷавоб намонад як тарафша гир либо ҷавоб метиҳӣ либо ба худо месупорӣ узри зиёд аз шумо ҳам бахшиш талаб мекунем мо ҳамин суханҳоро чандин бор дар наворҳои худ задагӣ ҳастем бисёр бад наҷиб набуд ки ин инсон имрӯз хеса бо ҳамон гуноҳҳои пешина одам дилгир мешавад бисёр наҷиб аз кадом сабаб аз сабаби бенавор будан аз сабаби тамошобин иҷаша мехоҳам ки аниқ кунам бо ҳамун корҳои моро рӯхезонда ман кори тура рӯ нахезондастам ман напаминат кардам ки байни мо чӣ буд ва ман кори аслии нави тура гуфтам халда ҳозир ман тура мегӯм чира ман гуфтам и хеле сари мардума то нате типа кори будагира ман рӯхезондам не ман дар епуд кор надорам
наворшон кам гирифтанд. Медонанд ки дар зидди ман навор кунанд, боз тамошобини хуб мегирад. ва гуфтам аз соли 2017 блогерам, то ҳамин рӯз омад барои ту видео кардагим. Ман як видео кардагим. Дар ин қадар таърих каналам барои ту ман як видео кардагим. Чиро тасиё мекунӣ? Ай хотири бенавор будан мегӯй, ман бенавор намемонам. Канали ман тематикаш як соҳа нестай. Ман чизе ки ман дар пакайфай ман мекунам. Гапа то нате, ман тра бо гуфтесам ку, ҳозир ман гапои тра хеле гол мезанам. Ту бояд инами видеота гапои мара гол мезади. Зиди гапои ман, зиди катон претензия ман ту гап ёфти. Ягон таш ёфтагӣ нести. Дар чандин наворҳоям гуфтагӣ ҳастам ки ман на қори ҳастам, на олим ҳастам, на моло ҳастам, на шайх ҳастам. Як инсоне ки ҳадисҳоро хонда барои шумо пешниҳод мекунам. Мегӯй ман на молоем, на қорим, на ягон чиз дигар, то ест таъсир мекунӣ ки мадраса хондагӣ нести. Ту ҳаққи дар бораи дини ислом гап задан, ҳаққи мавзӯи исломиро гап задан дорӣ? Ин савол туда. Дорӣ там хеле ҳаққи ки одама фатво ди, одам да гап зани дар бораи чизи ислом ту маслиҳати. Дар ҳолате ки ту маълумот надорӣ, ту одама пас гумроҳ намекунӣ. Чизеро ки худ намедонӣ, чӣ хел ту мегӯй? Ту мегӯй ман як кас мепурсам, мегӯм? Чӣ ба пеш ай конкурс кардан, ай кас напурсиди конкурс ки конкурс ҷоиза ё не баъд бикунӣ? Пурсиди. Одам пурсидагӣ там тра ранги хитай. Ҳозир ман далчи гап мезанам. Албатта ту чӣ хеле ки худ гуфтеси, ту на шейхи, на олими, на ягон муллои, на ягон чи дигар. Худ таъсир, худ ди гапа гуфтеси. Пас ин хел одам набошӣ дар бораи дини ислом видео мекунӣ. Пас ки мемона? Правилно. Я даҷҷоли як ҳаром одами. Медонӣ? Шайтони ту. Дар ҳолате ки худ ба дай худ гуфтеси ки ман ҳамин одамо нестам. Но ҳамин соата видео мекунӣ. Правилно. Бародаро нависем. Правилно. Шумо барасонам ки чунки чандин инсонҳо навор карданд ки ислом хабаре надорад, як ҷоҳил аст. Худ таздиқ мекунӣ ки Эсем Шарипов не. Чандин инсонҳо навор карданд ки тра гуфтанд ки аз ислом хабаре надорад, ҷоҳил аст. Ман нагуфтестам. Ту ба забони худат тасдиқ кардести. Бародаро, шумо факта нигоҳ кунед. Ман нагуфтам гапа ина. Худаш гуфтест ба забони худаш. Алҳамдулиллоҳ, ҳар як наворе ки мекунем тибқи мазҳаби имом Абу Ҳанифа аст. Тибқи мазҳаби имом Абу Ҳанифа, картинкаҳое ки ту дар рӯи экран мемонӣ ҷоиза? Тибқи мазҳаби имом Абу Ҳанифа, конкурсе ки ту кардӣ ҷоиз буд? Чиро ту сиёҳ мекунӣ? Та хози ту даҷа мегӯй ту кардӣ, ё ки комментаторе ки мегӯ там кардагӣ, бале, ман конкурс кардагим, ман никс бид реклама мекунам. Бо мегӯм ки разницаи байни маву умед дар ҳамин ки ман ҳамира завуалировать намекунам. Пинҳон намекунам. То есть фаҳмидеси на? Умед ниқоби ислом қатӣ худша защитид мекуна. Вақте ки сухани Аллоҳ одаме ки мега, халқ уважатш мекуна. Но по сути кори мара мекуна. Ман конкурс кардам, урам конкурс кард. Ман чӣ гуфтаним? Намегӯм ки ту накӯ, бикун, ту гури ту отдельная ҷидоа. При этом ту халқа фиреб накӣ, ман Эсем Шарипов фарқ дорам. Фарқ ҳамин қадар ки ман дурӯғ намегӯм. Ту кори мара мекунӣ. При этом ту дурӯғ мегӯй. Нигоҳ кӯ, ту дар бораи ислом мегӯям, ман гуфтам шайтонӣ мекунӣ, дурӯғ мегӯй. Да чиш? Ту одами реални исломӣ бошӣ агар дар 10,000 рубл одам дар канала мефурӯшӣ, баъдан кидатш мекунӣ. Дар видео карда будан дар YouTube ҳастай. Ман рай ҳавона гуфтаистам. расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст, тибқи Қуръон аст. ҳарчанде ки ман ба шумо намегӯм кори ва мулло ҳастам, шумо бояд хитоба фаҳм ки суханҳо аз пеши худ нест. қадари ман беҳтарин шахс аст, аз кӯдакиам дар ислом мондаги ҳаст. То ҳол алҳамдулиллоҳ хона истода. худованд бозам мисоли қори бача ҳастанд ки мо алҳамдулиллоҳ ҳай хондагӣ ҳастем, мо 30 сола 40 сола ҳастем, боз аз ман пурсон мешаванд ва боз иншоаллоҳ мегӯянд ки мо бисёр чизҳоро бо аз ту омӯхтагӣ ҳастем. Ту хита мебари нигоҳ кун мара. Ту гуфтаисти ки ман маълумот надорам дар ҳамин соҳа. Ман намедонам, ман ягон ҷо хондагӣ нестам. Агар ки ягон ҷо дар коша одамое ҳастанд ки ман мерам мепурсам. Ҳабо гуфтаисти ки қори бачаҳое ҳастанд ки 30 сола 40 сола, ай ман мепурсам. Ай одаме ки конкурс мекуна яму пас мега ки ман нафаҳмидам конкурс ҳаром буда. Ай ту мепурсам? Рутасиё. Ту худат хита бридести. Ман не, ту худат хита пас задести. суханҳои хита. ин ҷои миннат ва ҷои таърифаш нест дӯстони азиз. алҳамдулиллоҳ хондагӣ ҳастем ки баҳри шумо тибқи бо габрия нигоҳ. Ҷои миннат ҷои таъриф нест. Пас чӣ ба гуфтеси? Пас ти тра ба ҳамин ҷани шумо метавонам ҷа нагуфта намонем ки получается ки вақте ки ай ту 30 сола 40 сола хондагиё мепурсанд, яъне ки ту курсие ки конкурси ки ту карди ҳаромай медонисти. Чӣ хеле ки ман дар якум видео гуфтам, ту медонисти, получается ту дониста кардӣ. Чӣ хеле ки оз дар байн гуфтагӣ ки любой одам бояд гуноҳ куна ва тавба куна, худоро бахша. Ту гуфтагӣ суханҳои тай, магарна одаме ки гуноҳ намекуна, пас чӣ хел тавба куна, чӣ хелро худо бахша? Ӯ гуноҳеро гуфтагӣ ки одам нодониста мекуна. Ту медонӣ мекунӣ. Медонӣ разницаи байни ман ва ту, разницаи ту ва дигаро дар чӣ ай? Медонӣ ки ман тра унвони даҷҷолиро барои чӣ гуфтагим? алҳамдулиллоҳ чандин китобҳоро хатм кардагӣ ҳастам. Бо мега чандин китобҳоро хатм кардагим. О ту нафаҳмиди чандин китобҳоро хатм кардӣ ки вақти сухани Аллоҳ дар як кас мерасонӣ, ба ивазаш сум гирифтан мумкин нестай. Қимор дуруст нестай чандин китобҳоро хатм карда бошӣ. Канали видеои ту монетизатсия дора, канали исломия, майли кор мекунӣ ошад шава. Но вақте ки монетизатсия мебурояд, дар уҷа доро барои размер калон кардан, доро барои
ҷои гапш нест, не ки чизое ҳаст ки дар ислом ӯ чизо вообще тухӯрӣ намегирад. Дар видеои исломӣ ки ту гап задисӣ, дар байни видеои дар майнисас ҳам хеле чизо мебурояд. Чандин китобот тамом кардагӣ, та донисти ҳамин кора? Яъне ки тамом кардагӣ значит медонӣ, пас дида дониста мекунӣ. Таҷоли? беҳтарин ғазал, но причём даиҷа т, причём даиҷа ма, ки қасди ҷони тира кардагӣ. Ту чӣ ба завалӣ рувад мекунӣ гапа тавомитӣ? Чӣ ба ту тема ба тема мегирезӣ? Ки қасди ҷони ту кардагӣ? ҳамин гап за. من یا اشکر میکنم یعنی خشه میگه بدون که صدای امید کسی دارد که از اسم شریف بفیته ملیارد درجه بالا هست. бале ӯ касеро ки ту дори азамат да миллиард болоай ҳамура маъни дорум. пас чӣ ба ту вақте ки одаморо гумроҳ карданӣ мешай ҳамун касе ки ту дорӣ мара сабаб накунаву матро ошкор кунам? чӣ ба ту дар сабаби кори худат ӯ касеро хуш мекунӣ ки ай ҳама да болоай сабаби кори ман ӯ шида наметавонад? чӣ ба ту дар ҳамин намебинӣ ки ман аллоҳ хостаистай ман сабаб шудастам ки тура бояд халқ бишноса ки ту истина бовар дорӣ исломда? бояд ту дар ин корам бовар дошта бошӣ. ҳамун касе аст ки яъне اسم шарифи гумроҳро офарид. ин аллоҳ аст. من الله دارم. гумроҳ гуфтеси, дигар гапҳо гуфтеси, аллоҳ дорум гуфтеси, ҳамаи мо аллоҳ дорем. бо гуфтестам. Ту зиди гапҳои ма гап за? Чӣ ба ту гапа тавометӣ? Зиди гапҳои ма гап за? Нами чӣ хеле ки ман видеои тура гӯш кардам, зидиш гап заистам, ту видеои мара мехемон, зиди ҳар як сухани ма гап за? Ту наметавонӣ гап за, барои ки о фактам. Чи номи зебо дорад? Муҳаммад. Ки намедонад ки номи Муҳаммад чӣ номай? Ки намедонад ки чӣ хеле зебоай? Ҳама медонад. Но ту время одамора вақте ки одам дар бораи дини ислом гап мезанад, номи пайғамбара мега, номи Расулуллоҳ, номи Аллоҳ гап мезана, психологически одами тамошобин ором мешавад, нисбати источники ҳаму звук як меҳр пайдо мекунад, ненавист пайдо намекунад. Ту ҳамин кора медонӣ, ту ҳамин приёма медонӣ. Ту фаҳмидест, ту халқда издиватса кардаси, медонӣ? Истифода мебари ту дини ислома ба фоидаи худат. Бо гуфтестам, ту зиди гапи ма гап за. Причём дар ин гап одамон ба тура тупоянд ки намедонанд ки Муҳаммад номи кияй. Одамон ба тура тупоянд ки Аллоҳа намешиносанд, ҳама медонанд. Ту чизе ки и так панияд найтура нагу. Ту ма да претензия дорӣ зиди гапҳои ма гап за. мана мега ту даҷҷоли замонавӣ ҳастӣ. далел биёр барои корат. далел нашоти даҷҷоли замонавӣ гуфтани ма далел. Гӯш кар. Одаме ки чӣ хеле ки худат мегӯӣ, аз дини ислом бохабарай. Одаме ки одамоеро ки 30 сол 40 сол хондагианд чӣ хеле ки худат мегӯӣ, меоянд ай ту маълумот мегиранд. Одаме ки худат гуфтӣ падараш ай дини ислом бохабарай. Одаме ки устод дора мегаша хеста дидау дониста конкурс ташкил мекуна, конкурса ҳалол эълон мекуна, яъне қимора ҳалол эълон мекуна, пас ин даҷол нест? Ҳамин шайтон аз дини ислом бохабарай, ҳамаша медона, Аллоҳа мешиноса, но бо одаморо чӣ кор мекуна? Гумроҳ мекуна. Фаҳмидести кида монанда ҳамин шайтон? Худат да братан. Астағфируллоҳ братан, бахшиш. Ҳаром мекуни номи братан гуфтам. خواهر ما عیوده با قدر تو از حدیث ها از قرآن با خبر میشدی تو هیچگاه انسان دجال زمانوی نمیگفتی تو از دجال خبر نداری که کی است хорошо اینا تو با خبری از قرآن хорошо تو با خبر ما به خبر تو با خبر چی با تو مادری یک شخص میرسی داشنام میکنی با یه گپای نیتو میگوی یکم دفعه داشنام کردی دیم دفعه هم در نظر ویدیوت بوم مادری مرا خوش کردی تو دین ندین ما قتی گپ زد تو برای ما گپ زد تو چی با مادری مرا خوش میکنی ҳама гапҳо тибқи Қуръоне. Чӣ ба названияи видео таҳлиш кардӣ ёзӣ? Дурӯғин будам? Чӣ ба як дониста дурӯғ гуфтӣ? Чӣ ба названияи видеота дар названияи видео моддари як одами дигара пас задӣ? Тибқи Қуръоне магарами? در چشم مردم خود میپوشه که ای اسلام استفاده بوده و پول به دست بیاری خدا میگه کسی طرف من باشه ایجوش میتونم که خبر نمیشه бале 100% шахсе ки дар ҳамин YouTube бози ислома истифода мебарад ти бо як одами дига бози ӯшам ажда дорам агар як видео кунам ӯшам гап мезанам ҳарди тиен ва чӣ хел ти ислома истифода мебарӣ ислома истифода мебарӣ дар кори ҳароми худат чӣ хел истифода мебарӣ ура защитаи худат халқ барое ки дадаин ту сухани Аллоҳа ки ҳастай тра чӣ мекунӣ нигоҳ кун мара ту конкурса мекунӣ мехезӣ мегӯӣ ки бародаро мо нафаҳмидем хайна мо тавба мекунем бо далши рафтан мегирӣ ва суми халқа доданӣ ки намешай мехезӣ записи қорира мемонӣ ва қори меяд ки агар ҳамин одамо бубахшанд хай мешава хубай магар ҳамин истифодаи ислом нест так что ҳаромхӯри даюси шайтони даҷоли и фактай и гап та ҷае ки ма ту чӣ дорӣ чӣ надорӣ ма даҳӣ чӣ накардаистам ма ҳасад набурдаистам дар чизи ту чӣ дорӣ надорӣ ма намедонам иша мақсади ма ҳамин ае ки ту фиреб накӯ хорошо фиреб кӯ приедам ту ислома хуш накӯ фаҳмидест гап дар бораи чӣ меравад тура одамо ҳамчун одаме ки дини ислома мефаҳма фаҳмидест ай номи Аллоҳ гап мезана гуфта тура гӯш мекунанд и чӣ гап мешава одамо ба рафтори ту мекунанд ай ти ибрат мегиранд пас чӣ кор мекунанд ту пас та яна мегӯӣ ки мо модари Эсим Шарипова дашном кардам
гаштам бахшиш пурсидам и туғри ай ҳар одам мегӯй бояд гуноҳ кунам бояд конкурс кунам конкурса гузарон сумша кор кард бояд ман кунаву бахшиш пурса бирава ба гуфти ту ба паянткаи тамия бирава зино куна биёя бахшиш пурса бирава ҳаромхӯрӣ куна биёя бахшиш пурса бирава куштор куна биёя бахшиш пурса панияткаи ту ҳамира мефаҳмона халқда эй бачо яд аруси ништияк занг зад ку да тавохшуа мерем то сара хатшон дам мегирем чӣ мегӣ бача дуруст нестай зино кардан дуруст нестай нарен иҷо мерен гапои хитона бизанем шарипов да ҳамин бора чӣ гуфтанед я умни слова бугу садои умед гуфтагие ки любой кор ҷоиза фақат баъдаш тавба кунем тамом мерем боша ма якча боша гӯш агар ки ҷоиз додагӣ боша ма пагаи ҳафта мошин мемону дар конкурс мегирем мегзаронем пага баъд хаббад ана чӣ мешавад худо наметарсид охир фатво ҳастед фатво додан ки гуфтем да ҳамин бора чӣ гуфтани шарипов умни слова мегуфтӣ гап ҳамияе ки кардан гирем дидам донистам кардан гирем дида донистам фақат баъдаш тавба кунем шуд охир ки мегӯяд садои умед гусага фатво додага садои умед гусага кардан гирем карочи бо чи чӣ мехоҳа кардан гирем ма конкурс мегӯям ташкил мекунам дар охир карда мемонам ана пули мардума ҷамъ мекунам ана барои кисаи хитон ту ҳозир озмуни қорио мегзаронӣ ба ҳамун ба ona мардума фурӯ карда карта монда пули маҳшар ҷамъ кардани зурай ку зурай бача дуруст нестай ба худо накунед ай худо наметарсен шумо шарипов дар ин бора ду та умни слова мегуфтӣ садои умед гуфтагия ҷоиза кардан гирем гуфтагия имрӯз карди дидаву дониста баъдаш тавба мекунӣ пагаш бо кардан мегирӣ тавба мекунӣ пагаш бо кардан мегирӣ яъне фатво мета садои умед дами ҳаромо фатво мета албохе мегӯяд ӯ фарқ надорад чӣ корай муҳим ки баъдаш тавба кун кардан гир ҷоиза шумо биёем пагама конкурса сар кунам ҷуро яъне садои умед фатво любо чида мета ҳолати боша ки мисол вазмини бад боша ҳамин $1000 пешниҳодш кунем я фатвои дига мебурора получается халқ мегӯянд ку чизеро ки вақте ки шикастӣ мешавад ки ӯро саъд кунӣ не ки хубтараш аввал нашканаш яъне ки ту бояд одаман хел фаҳмонӣ ки аввал ҳаракат кунен накунен ҳамун гуноҳа ати хел мегӯй бикунен кардан гирен просто баъдаш бахшиш пурсен тавба кунен ту мефаҳмӣ чӣ гуфтеси анамира ман мегӯям ки ту гумроҳ мекунӣ چی کار نمیکنم الحمدلله مردم مثل شما به گمراهی نمیکشانم که بیاین اینجا قیمار تحت از سیلک ماندگان برید همجا آروم شوین قیمارا میگوی من رنگ شما سیلک نمیمونم میمونی تو کنکورس کردی کنکورس قیمارا ایگا پاتریتسات نکه دیدی که دیگه آدما کنکورس کردهستن تو هم خواستی کنکورس کنی فهمیدی даже کردی уже دیدی که دلش نشیده آدما داشنامت کسن حقارت کسن چندین اونها ویدیو کرد که ته بچا نخو آدمی که درباره اسلام گپ میزنه بخیزی کنکورس حلال بگوی تو уже مجبور شدی بعد فهمیدی без выходной положение شدی تو کنکورس مان کرد تو پشیمونی просто که در موضوع دینی گپ میزنی که میبینید که کلام توضیحی هیچی نداره تماشاگری نداره وقتی از این ما گپ میزنید میدونه که مخلص ما الحمدلله زیاد هستن شما با گفتم گپای هوایی نگو دیدی که کانال تو نیچ نداره پرسما ما پاستاینا ویدیو دارم ما каждый هر روز ما ویدیو میبرم اگر امروز روزی که اگه پرابلمای سیمی نباشه اگر زنی نباشه ما هر روز ویدیو میبرم درباره ما ویدیو میکنیم تو بله خیلی گام میزنید تیپا ما پاجیزین درباره تو ویدیو میکنم چی گفتی است در گپ خود باور کردی ما از شما بسیار چیزا رو آموختگی هستم هر چقدر که در زیر چه ویدیویی میگه چی بله آدم میگن که ما از شما بسیار چیزا رو آموختگیم بله هست آموخته میشوه نه ما ایت میآموزم وقتی که نک ما جوش تا بیسته نک غم نته ما گام میبری بعد ام خیمون نراست شو بشه بله تو میگی که ایما بسیار آدم هر چی میآموزن ما میآموزم ایت همه میآموزن برای اون کار خوب میکنی میگه کو ای خطاگی یا آدم دیگه بواموز از این ای آدمو میآموزن ایت از این ای کارت میآموزن همدیسی میبینی که نه خیلی این خیلی دجالس که رفتار کرده میگه من نکنم من ندارم ای همه خیلی انسان ها من پروایی ندارم برای زیر من چقدر نوردی میکنید конечно تو از این خیلی انسان ها مینداری مرا دلم با این خیلی انسان ها میسوزه برای که تو سالهای دراز بلاگری تو در وجود یمی آدمو وجه خطا جو کردگی فهمیدی خیلی ای آدما را روز کردن فهمیدی نو میشوان روز لایکای که ویدیو ما را ببین آدمای روز شدگی ان دیسلایکش آدمای موندگی ویدیو یکم کردگی ما را لایکش ببین آدمای روز شدگی ان فهمیدی من همین انسان سختم رسید که میگن از دوملو یک دوملو رفته هم دوملو هم فریب کرده است که دوملو از خبر نداره یعنی که конечно наиз домуло рафти тра бояд гап сахт нараса ту бечораро беқадр кардӣ ки домуло ма дар пешти шишта назападло медонам домуло хест як одами ба обрӯ дар пешти шишта гапҳои шайтонӣ тра рост хел карда тра саволҷавоб кард қайта яъне ки чӣ хел ту домулоро истифода бурдӣ нигоҳ ки ту конкурс кардӣ то ҳозират барои конкурс кардагӣ тра одамо гап мезананд
ту бояд хита сафед мекардӣ. Через устодат гап мезанӣ, через худ гап мезанӣ, дар бораи дини ислом сафед кардан нашидеса. Пеши мулло рафтӣ ва ин хеле нишон буд. Хай мо ҳамин корда мо ҳам кардем, мо ҳам хатоӣ кардему, гашта тавба кардем. Анаки давай дига блогеро да гап за. Ту нигоҳ кун ки дар сияҳ кардани дигаро хита сафед мекунӣ. Ту чӣ хел домуллоро истифода бурдӣ ки домулло сабаб шид ки ту хита сафед кардӣ. Домулло кажди видеои туро тамошо намекунад. Ӯ бечора намешина ки ютуба тамошо кунад ки бидона ки ту ки. خیلی که مولارا گفتی که ما کنکورس کردیم ما هم کردیم بعد فهمیدیم که خطا بوده اصلاحش کردیم آدم خطاگی را در یک ساعت میفهمه موج در یک روز میفهمه خراشو در 24 ساعت میفهمه تو کنکورس تا چند قدر مدت دوام کردی همین قدر مدت نفهمیدی میگوی پدر ما آدمی دینی مثال میفهمه استادو دارم یگون تا میتونه نگفته نه برای تو خود دوجه میدونستی اگر گفته باشم میگوی من خودم میدونم دلش توش میتونم یگون خیلی با بین وقت میگذره میام پیشینه مولو بخما سفید میکنم البته بیچاره به قدر کردی بعد یک چیز دیگه اینترستی میتونه که تو میگویی که مرا پدرم مثال میفهمه استادو دارم چیبا استادای تو این قدر روز همه حرام بودن یعنی را ترا نفهموندن همون وقتی که با گفتی تو کی ترا گفتم بس کردی همون وقتی که تو دستاتش نسوم جمع کردی получается لیبا تو دروغ میگویی که همه آدما هم را میفهمن لیبا تو دروغ میگویی که همه خشیناسو داری لیبا او هم رنگیتن ما خودم نگفتم برای که دیده و دونسته اگر ما هم خیر رفتار کرده باشن رنگیت این گپو اخته اسم شریف میگه که اگر من سری راه صدای امید نگیرم روز میشد که صدای امید میگه که آب طهارت مرا بخیره فایده نداره نماز بالله استغفر الله گوش که شعر نگو تو حرام میکنی شاعر را شعرش گفتنده با در همین گپ هم خطا میکنی اسم شریف گفت که اگر سری راه صدای امید نگیری میگه که طهارت مرا بخیرین فایده نکاست ما کی گفتم فایده نکه ما گفتم تو اگر سری راه نگیرن تو میگویی که جایزه همین کارا کردن تو میگویی انسان آینده مرا گام زده اگر خدا گفت که آینده کسی نمیدونه نباشم این جادوگر است البته اگه وقتی که آینده مرا هیچ کس نمیدونه وقتی این گام میزند البته که جادوگری میکند подожди бестак ба одами исломдон бестак ва гуфти ту ҷодугар пешбинӣ карда метавона ту гуфтеста ки ба ғарз худо ҳеҷ ка пешбинӣ карда наметавона бо мегӯи агар ки бидона пас ҷодугар то ест ки ту гуфтеста ки ҷодугар пешбинӣ карда метавона ҷодугар чизе ки фақат худо медона ба гуфт ҷодугарам медона амро дар чиво ту гумроҳӣ медонӣ дар чиво ту бесаводӣ ва дар ҷая гап дига ки ту ҳози мара ҷодугар гуфтест ва ту гуфтӣ ки ман тура дар ҷол гуфтам ту бифаҳмон чӣ хел ман тура фаҳмондам ту мара ҷодугар гуфтести ту метавонӣ ҷавоб дода дами ман кадом кори тура пешгӯӣ кардам ман тура прогноз додам ки агар ҳамин одама ҳамин хел гумроҳ карда халқа бурдеста агар пеши раша нагирӣ ҳамин кора мекунам ман пешгӯӣ накардам ман нагуфтам ки ту пага гудакдор мешавӣ ё ки кай чӣ кор мешавӣ ман ин гапҳоро тура гуфтагӣ нест фаҳмидеси майли ҳамаш ака и мега ки хеле нак ту исмата копировать нака уже звездаш дага рафтаги та пишти ӯ хайповат нака ту ба тарзи худ гап за алон мегуфти палон чӣ хеле гап мезад там хеле гап за комментариҳое ки дама агар безеб шава ҳамун ту менависӣ як гапти ки мегӯ ки менависӣ мегарди удалӣ чӣ мекунӣ ту худут менависӣ ман даже почерки тура ман медонам комментарие ки 10 ҷумла нависондагия якта ба якта нависондаги ягон падпеши ӯ қадар вақтша сарф намекунад ӯ комментарие туай фаҳмидеси ман комментарие ту суханои тура мата фикр мекунӣ ман фарқ намекунам ман овози тура вақт тағйир додам рост кардам сухани тура фарқ намекунам ки чӣ хел менависӣ ту мата комментарие менависӣ ба фоидаи худут фақат ту менависӣ ҳеҷ кани наменависад назар богӣ ки чӣ қадар ҳақорат дар зери як бор бхон баъд мефаҳмӣ худут ҳақиқата ҳамун ҳақиқата бародарои ман дар ҳамун комментария менависанд аммо мегирӣ нестшон бародарои ман менависанд хоҳиш деса қиз хоҳиш деса ҳамун репе ки гузошт ҳамун негре ки дар ҳамун ҷамон ки барои масхара кардани ман подожди мегӯӣ ки аз ҳамун видеое ки барои ман кард шумо чӣ баҳра гирифтен чӣ фаҳмиден репе ки гузошт негре ки барои масхара кардани ман гузошт мегӯӣ ман якумш ки ман дар оҷа негр нагузоштам дар оҷа овози туай ки ту дашном кардасӣ мара барои масхара кардани тай магари кори худи туай ту чӣ сафсата хондасӣ ба шумо ҳамиш наволҳо писанд аст моро сиёҳ мекунанд ба шумо писанд аст кори кадагии худи тура дахал нишон додан ин сиёҳ кардан нест сиёҳ кардан унае ки дурӯғ нисбати одам мегӯӣ туҳматш мекунӣ ана ӯ сиёҳ кардане ман кори реални тура гуфтагиам коре ки ту кардагӣ мекунӣ шумо дар инсон бовар накунед қабул накунед шумо як муқоиса аз наволҳои ман ба наволҳои инҳо кунед вале ман як бор конкурс кардам лекин ман алҳамдулилло ман медонистам ки ҳаром буд ту ба забони худ гуфтаси ки ман медонистам ки ҳаром буд пас кардӣ ҳаминҷа гап тамом охи бе мега як нуқта бас аст агар чи шуур аст варна чароғ пеши кур аст бародаро худаш ба забони худаш гуфтестае ки ман одаме ки дар бораи дини ислом гап мезанам медонистам ки конкурс ҳарома кардамаш одам чӣ қадар тупой метавона боша ки ҳамира далчи гӯш куна тамошо куна бовар куна
میگم من میدونستم که کنکورس حرام نکردمش. خود شما میگن که تا میدونی که ادین اکسپت حرام پس رکلام میکنی. بله کانال ما دینی نیست اخی. ما پایمال نمیکنم دین اسلام. اگر که کانال ما اسلامی باشه و ما قمار رکلام کنم این پایمال کردن میشه. این آدم همین کارا میکنه. فهمیدین شما دین استفاده برده است. این ایجاد گپ میره. با گفتم چه خیلی کیش میگه که تهمت کرده است. تهمت نیست. این گپای خطای. گپای تو که تو زوالی رو کرده میگوی رفتار میکنی ما عادی کرده خلق میفهمونم. ما گپای خودی ترا میگفتم داخل این تهمت نیست. شما انجام سومی که میپرتین شما گویا که یک خیر گفته پرتین. شما ключевое слово گویا که یک خیر گفته پرتین. خیلی گپ نیست گویا که خیر. تو دیده و دونسته فریب کردی گویا که خیر میکنین. لیبا خیر لیبا قمار. در بین گویا که نمیشه. خیر گفته پرتین مطمئن دارم زنگ بود خیر کنیم. بذار که ان شاء الله بکنیم ما هم گناه بود مطابق کرده هستیم در بین مردم خدمت نوار کرده گاز لگه هستیم. میگم شاید نیست که انسان بود رو همون گپی که من خدمت گفته هستم. خدمت کردن که هستم باز مقصدی که کاری من میگه که من خدمت کردم گپ زدم تو اس گفتنی که آدم باید گناه کنه بخیزه گپ زنه تمام все нормально نه مقصدی ما چیه نکن تو کن любой کاری میکنی بکن تو حقی درباره دین اسلام ویدیو کردن نداری تو حقی از نام دین گپ زدن نداری تو این عنوان نداری میفهمی امیرت تمام любой گخری میکنی بکن اسلام پایمال نکن تو اس که با точка зрения تعمیه که همه بلوگرها بخیزن کنکورس کنن بعد بخیزن توبه کنن توریه правильно یعنی که آدمایی که ترا گوش میکنن ایت براد میگیرن با پنیت که ایت همه خیلی میشه تو فهمیدی چی گفتیسی بله فهمیدی یا چرا تصور کن که یک آدمی دیگه یک آدمی که دیگه دینه دیگه زبانو مثال زبان ما را فهمه و بدوره گوش کنه بگه это مسلمانین хорошо чё он разыграет چی میفهمه چی براد میگیره ای دیگه دینه میخواد که دین اسلام بگذاره نگاه میکنه بچه مسلمان розыгрыш کرده قمار بازی کرده بعد با آخرون چی میگه میکنیم бо бахш мепурсем туғри мешава мега зур буда ништияк тамоми любой кора мекунем зино мекунем қимор бозӣ мекунем ҳамаша мекунем пагаш тавба мекунем туғри пагаш видео мекунем кидат мекунем пагаш видео мекунем мегӯем ки хай мо кардем нав кормона фаҳмидем бахшиш бардоро ин ништияк буда мега ту фаҳмидасти ки ман чира дар назар дорам ки ту поймол мекунӣ ин поймол кунӣ ин издивоатса кардан ту дина издивоатса мекунӣ видеои маро муқоиса кунам видеои тира муқоиса кунам видеои ма дунявие ҳамаш дунявие одаме ки интерес набоша тамошош намекунад тамошо мекунад азаш интереси шавқовар чие видеои ту мекунӣ байнда ягонта мавзӯое ки мисол ягон ҳадиса мегӯй ягон чира мегӯй но пагаш мехези конкурс мекунӣ пагаш мехези дурӯғ мегӯй пагаш мехези яказигара тӯҳмат мекунӣ пагаш мехези яказигара ғайбат мекунӣ ҳамияй чӣ кардан ҳарома қади ҳалол омехта карданай разница байни ма ва ҳамита ҳамияй ма агар қимор реклама мекунам чисташ ҳамаш ҳаром боша хорошо но ту ҳарома қади ҳалол омехта кардаси мефаҳмӣ ин қадар разница одамо нами чӣ куҷоя мефаҳмоае ки гапи ман мақсади ҳаме ки ҳамин одам ҳарома қади ҳалол омехта накуна либо ҳалол ша биқаб либо ҳаром ша میخواست که همین سخن‌هایی که وزیر در نوار کرد ما خدمت بگم و خدمت اصلاحش کنم سایدوی ما همش بله من میخواستم که همین گپ پتر را بگم میگفتم نو ما این گپ پتر را نمیخوام بگم ما این گپ خلق را میگم که اوجا دفیدنای طرفتگیان ما مقصدی ما که خلق بفهمه تو کیده در کاری ایون است نمرون در شبکه هست و من مراجعه میکردم میگم که خیلی کارهای خطایی نگم الحمدلله یگان کاری من همین انسانی که گفتگی است این گپای همش تهمت است و من چیزی که توبه کردگی هستم بس الحمدلله گفتی که گپایی که نسبت ما گفته سای تهمت تو با برنامه علاق قسم خوردی با خودت نگار کردی ما گفتم مادر ما را حقارت کردگی تهمت های نه تو کردگی گفت قصد خودش دیگه که حقارت کردگی پلوچه ایسا تهمت نیست تو گفته استی که تهمت های با خدا قسم خورده استی که تهمت های تو اوجه دیده و دانسته قسم خورده استی دروغ گفتن و با علاق قسم خورده استی میدونی که دروغ با علاق قسم خورده استی درباره کنکورس گفتم تهمت بود تهمت نیست تو با علاق قسم خورده استی تو فهمیدی چیکار کردی استی خدا میگه وقتی توبه کردی اون دیگه یاد نیار چون که من اون بخشیدگی هستم مثل طفل میشه که گویا که نو از مادر تولد شدگی هستی با گفتم تو یعنی که تو آدما را همه خیلی تو گپ نشون داده استی که همتون خیزن گناه کنین و توبه کنین مثل طفل نو از مادر تولد شدگی میشین تو فهمیدی چی گفتی سی بله آدمی توبه کردگی را الله میبخشه نو تو دیده و دانسته نخیز نکنوخی گناهی که مثال یک میکنی بعد بفهمیش که گناه توبه میکنی انا ایرا میگن توبه تو است که الله مثال من خورا نفهمیدم و کردمش مرا ببخش نو تو میدونی میکنی اوخی ایجا رازین سای کلونه از زمین تا آسمان رازین سای تو با زبان خود گفتی که من میدونستم که حرام بود کردمش خدا میگه تو میگه که خدا میگه که
من آدمی را دوست می‌دارم که گناه بکنه و در درگاه ما توبه کنه. قومی را دوست می‌دارم که وقتی گناه میکنه توبه کنه. تو کجا گپ تو میتی؟ فهمیدی سی گپ؟ ما مثال یک کار میکنیم، مثال همه خیمیشه یک وسوسه شیطان، یا چی میشه؟ نمیفهمی میکنیش، بعداً تر یک آدم میفهمونه که بچه‌م همین کار گناه خطا بود، در دین ما هم کار توری نیسته. اوه میگوی من خطا کردم. وقتی که میره توبه میکنی خدا آنمو شخص دوست می‌داره. آدم میره که دیده و دانسته را وکنه. تو دیده و دانسته میره میکنی. یک ازدواج نسبت دینه. میفهمی میره؟ میفهمی؟ و چی سوال دادم که میفهمی میره؟ تو از تماشابینا میفهمی نمیره شما؟ تو از کی فتوای تو چه خیلی که من فهمیدم اگر تو همین کی با گفتی تو خود ما خیز مراوم گناه کنم، زنا کنم، دزدی کنم، عراخری کنم، همه گناه را کنم و دیده و دانسته تو است. مرا صدای امید فتوا داد گفته گشته بیام توبه کنم. تو است کی همین مسئله فتوای تو همین خیلی گفته سیاسی. بردار در کامنتاری هم نویسین که مگر همه خیلی میشه با پنیاتکتون یک بار دو مات کنین نمیس هری خوز شما دیده و دانسته میخیزین میرین زن یا آدم یک کار میکنین دیده و دانسته با نقشه دارین که خیلی میکنیم یا سوال پس میام بخش بپرسم تخته در نزد الله چه خیلی حس میکنی وقتی که همین کارا میکنی دیده و دانسته کردگی الان که کسا بینوار هستن نمیدونن دزدی من نوار میکنن میگه که چندین تا ویدیو کردگی ای آدمو تختم یا بار دورن کانال مرا ببین یک ویدیو بود پیش همون ویدیو یک ویدیو بود ده تاشید نه ویدیو اگر برای سه ویدیو میشه که سال 2017 ما بلوگرم میگه پستاین در برای ما ویدیو میکنن چندین تا ویدیو کردگی چی رو تصیح میکنی من نوارم کردنی نبودم اما ما از این انسان نه سایچ دارم رقمش هم ندارم سراغش هم ندارم اگر من سراغه این انسان میدونم چرا دروغ میگویی میگویی نه سایچ دارم نه سراغش دارم اپیسن دروغ هم جاست کانتاکت فکن همه چیزاش هست چرا دروغ میگویی همین ویدیو رو کردنی نبودم اما سایتش ندارم نه که ویدیو را سایت های ما هست در همین ویدیو من وقتی میبره کو اینستاگرام موندگیه انسان رفته خونهشون من میدونستم با انسان چیکار کنم یک بار به خود سپردیم این کارا با خودم میسپریم اما به جواب نمیگذاریم کسی که سراغه همین انسان دارد چیکار میکنی نمی اینترست نه ماده تنیم خونه من میای چیکار میکنی вообще من اینترست نه ما هوزی کو ما خیت و میخرم نو پیشایی ما باید достаточно تر خالد پان کنم که تکی ما میتونم تقاطی ادین ادین و بخرم تو вообще کارت دیگه نکنی نو پیشایی ما باید خالد تر نشون تیم تو روزی میشه که من پیش تر любой کار اندی کنمو خالد ما تر پاس نکنم روی اصلی تا ما دخل نشون ندم ایده مهمه تو برای میخوای پیش و بخری ما پیش خیت و میخرم بعدی اونی که پوگز خلق بشناسه تکی بعد چی بعد وقتی که ای بیتر میگن کورکت کردگی میگن تا خفه میشه قبول که حالا ما کردم گو قبول که تو از ما خفه شدگی او آدم چیکار میکنه میگوی آدمی را که کارای تر گفته است تخدید هم تصدیق میکنه که ما هم کار کردگیم پس چی باید ما خفه میشه گپی را که کورکت کردگی ما گفتم ته تصدیقش کردگی پس چی باید خفه میشه بعد علامو میکنه که چی نامی زیبا دارد و میخیزه تهمت میکنه با گفته استم تو در گپ جواب بگو کدام گپ ما تهمته کدام گپی ما تهمته تو انا میده جواب بگو کدام سخنی من نسبت تو گفتگی تهمته قسم به ذات پاک ببینید دوستان عزیز که من همین انسان این بار به جواب نمیگذارم تهمت‌های گردگیش به گردن میگیرد خدا خواهد ان شاء الله اگر سراغ میدونستم نوار نمیکردم راست خونه‌شون میرفتم من میگفتم میگه که تهمت‌های گردگیش به گردن میگیره گپی که من تو گفتم تو تصدیق کردستی که همه خیلی بود ما خودم همه خیلی کردم پس چی شای تهمت چرا هم باید به گردن بگیرم تو دلبایوبی دلیل میارن تو است که من هازیمت دلیل میارم ترا من دجال گفتم و گفتم که حقی درباره دین اسلام گپ زدن نداری دلیلش بون تا چی برای کی دیده و دونسته تو گناه میکنی میگوی که من میدونستم که کنکورس گناه حرامه نما کردمش پس تو کی تگده تو مرا دشنام کردی در ماه شریف رمضان گفتی با الله قسم من نیستم پسش ویدیو کردی گفتی که ها ما بودم عصبانی بودم پس چی با تو عصبانی بودی و برای خطا حفظ کردن با الله قسم خوردی تو کی تگده در حالتی که دجال نباشی نه تکذب اگر اگه دوست میشه به خودم مراجعه میکنم وقتی به خودم مراجعه میکنم من ان شاء الله هر یک سخنی رو گوش میکردم هم ان شاء الله که اسلام میکردم نه که می انسان دوست چی به خودم مراجعه میکنم وقتی به خودم مراجعه میکنم من ان شاء الله هر یک سخنی رو گوش میکردم هم
иншоалло ки ислом мекардам. Во, подожди. Ты мегӯй ки агар ки дар худам муроҷиат мекард, ҳар як суханша гӯш мекардам, гапое ки дар видео гуфтам ва ислоҳ мекардам. Ты тасдиқ мекунӣ ки корои ты хато ай. Ма прафам, агар ма тра видео намекардам, ади мекунам, ислоҳ мекардам. О ма дига чӣ гап занам? Ты гапи мара тасдиқ кардаси. Пипец. ҳамон шахсе мегӯяд ки мисли ту барои инсон як муъмину мусулмона коре мекунад ки хезад як сухани ноҷо гап занад. Лекин алҳамдулиллоҳ нигоҳ мегӯяд дар ҷо миста ки места намедонад чӣ бигӯяд. Як муъмини мусулмон места кори кунад ки сухани ноҷо гап занад. Чӣ гуфтаи ты? Дар ҷо ҳамон одаме ки дидау дониста халқи мусулмона мегӯяд қимор туғури ҳалол ай. Мо вақти конкурса сар кардем, рӯзи ками якум видео сар мешавад, гуфтам ки бародаро ҳаром ай. Фаҳмидеси? Ман кардамш ҳарома, таам кардаш ҳарома. Ман ҳарома гуфтам ҳарома, та ҳарома гуфти ҳалол ай. Диден разницара бародар дар чӣ ай? Барои ҳамеира даҷол мегам. Яъне ки шайтон чӣ кор мекунад? Одам васваса кардан меёрад ки ҳамон коре ки бояд накунӣ бикунӣ. Кори ҳамӣ охи. Одаме ки агар конкурса иштирок кардагӣ набошад ба хотири ҳаром буданаш, надонад ки ҳаром ай, видеои маро тамошо кард, ман гуфтам ҳаром ай, намехарид билет. А видеоиро мебинад, садои мегуфтесай, равой ҷоиз ай. Тарақас мегира. Садои умед сабаб мешавад ки ҳамон одам фикр мекунад ки конкурс ҳалол ай, билет мегирад. Шайтон чӣ кор мекунад? Шайтон ҳам ҳамин кора мекунад. امروز انقدر صبر کردیم همین اولم نمی‌کردم لیکن بسیاری از دوستان من خواهش کردگی هستن اگر نمی‌کردم بسیاری نمی‌برداری که من تماشا دارین شما در سخن همین انسان باور می‌کردین کنشتن در سخن ما باور میکنن. سخن حق ای سخنی که تصدیق میکنی شه همو ای کنشتن باور میکنن که همونقدر رأی گذاشته در همون انسان باور کنه در زیر کامیکر همونقدر سخن ها زده است در شخص من انسان چیکار داره یا که دیگران چیکار داره مردم یک چیز سخن میکنن نگو او کیه شما چی میگه ما کسی باشه نباشه بله نگو که او کیه شوناو چی میگه تو در اون ویدیویی که یکم کردم گفتی که هو ما آدم پستم باشم نکی با گفتای مکنن хорошо گفتای تو همین ای که قمار حلاله این همین گفتای تو را باید نه با کردت کنه نه با گفتت تو دیگه یگون خیلی زدن نمیتونی اول ویدیو اول دم گفتی که هو ما آدم پست باشم با کردای من نکنیم با گفتای مکنین خوزی میگوی نبین که کیه شوناو که چی میگه کنکورس حلاله چی میگه دیگه سخنش گوش که چی گفته ایستاده است آیا شما بگید که کدام نواری ما به شما ضرر کرده است آیا همون کنکورس اگر همون ضرر کرده باشه من همه شما عذر خواهش کردم بازم عذر میخوام یکی یگون سبت گپابی اگر که همون ضرر کرده باشه من همه شما عذر چیدا کورای سلوو اگر ضرر کردگی بای پشت شده آدمو فریب خوردن ضرر کردگی چی بات اگر میگوی من میگم که ضرر کرده باشه من همه شما عذر میخوام ولی باید لبوی گناه ما کنیم بخزیم عذر توری تصور کنیم باردارا زلی سودا پادسودی میشینه سودیا داوجا دنگ судебный процесс ҳар шид одам рафтай я одами дигара киштай судя мехезонаш чӣ гуфтани охирон словат ай ҳама шумо узр мепурсам ҷавоб ҳама хел ту чӣ ҳавзона гуфтаисти то барои подписчик зиёд кардан карда истодаи як бор дар зидди ман навор кард ҳамун навоша шумо агар надида бошед ай ҳама баландтарин просмотри ҳаваи май ҳастам аз рӯи ман подписчик ҷамъ дорад аз рӯи ман тамошобин гирифта истодааст аз рӯи ман пулкор карда истодааст ҳамин инсон ай ҳамин рӯз бародаро муроҷиат ҳамада май порчаро аввали видеода мемонам касе ки дар ма подписаться неста ай пишти садои умед дар ма подписаться мекунам илтимос бародаро накунен ки ҳайвон гуфтесае ки типа ма ба хотире мекунам ки ма подписчик ҷамъ кунам то реални бенагум ки уже бовар бикунед дӯстони азиз ин бор накунен илтимос бародаро касе дар ма подписаться неста ба хотири садои умед чида дар ма подписаться мекунад яъне ки подписчикои ӯ накунен дар ма подписаться барое ки точкаи зрени мо дига одаме ки дар ма подписаться ӯ садои умеда гӯш намекунад одаме ки дар садои умед подписаться ӯ бояд мара гӯш накунад байни мо замину осмон разница дорад ман меравам хонаи ман ин инсона албатта ки меёбам худом ба чашми худом мебинем ки ман дар камера мешинонамаш озод прямои эфири шумо мебинем иншааллоҳ ай ҳамин сабаб шумо бинависед мо бовар кунем ба касе бадӣ надорем намехоҳем касеро сиёҳ кунем лекин аз ҳадди бад ҳам гузаштам о инсоное ки навблоги мешаванд дар зидди ман навор мекунанд ҳаматон эҳтиёт кунед дар ҳаёт ва ҳамин исем шарифа сухан гуфта меҳастам оё падар ва модари ту ҳаминқадар моро таҳмат мекунӣ дигарро сиёҳ мекунӣ қимор реклама мекунӣ мардума ба фазл фиребу ҳайвонҳои фаҳш бемаънеро мекунӣ оё чизе намега савол оё падари модари ту устодои ту тура чизе намега ки ними конкурса сумша мегирӣ бачаам ту мавзӯи исломӣ мекунӣ на ки хеле тура намега оё ма канали ма дунявӣ ай канали ту динӣ ай разницара дидеси мара метавонанд ки наган хай ҳо кори ноҷоиза мекунад туғури рафтеса при этом ислома поимор намекунад тура бора мег бачаам па тура канали исломӣ ай ту чӣ хай қимор мекунӣ дар куҷо рост мегирад мо нестем шарипов кунад ну логично ҳисоб мешавад ту чӣ мара мегӯ оё тура падару модарат намега ҳар инсон аз ҳамон навош маълум аст ки чӣ гуна тарбия ёфтагааст дар ҳаёт мумкин ки падару модарта мисли худат боша
ин худо медонад. падар модари ма да бо расиде гуфтаистам матра ки чанд бор гуфтам та нарас ман ин қадар запис матра падар та ҳеҷ нагуфтам алаки бардора гӯш кӣ инҷаша ман намегӯм ма то ҳами қадар записша гӯш кардам ма буда колати ки ма дар бора падари гап занам нарасидам не ки не бо омада бо падар модари ма да расидеса гӯш кинен хидша не ма да шумо гуфтаистам бардоро бо да падар модари ма расидеса ки падар модар мумкин ранги хид боша пас падар модари тира ай ҳаромхӯрӣ чӣ ба намегардона дар ҳолате ки медона дар ҳолати канали диние аз фребкунӣ ай ҳаромхӯрӣ тира чӣ ба намегардона получается ранги тан мана гуфтаистам бардоро савол да шумо дар комментария нависенша ки чӣ ба падару модараш дар ҳолате ки ай ҳамаи суханои динӣ ай суханои аллоҳ бохабаран қатъи худаш мекунаву намеганша ҷавобша шумо бардор дар комментария нависен раз ки ты ҳаром мехӯрӣ тира ҳеҷ намега семияйт получается семияйт ҳаромхӯрай савол ту меги ки вай модари мара дашном дод як бор навор карди гузашт боз да ҳамин навора модарта куш кардиси ҳайфиду бари инсон ки ту гуфтаисти ки навора мекини модари мара дашном дод як бор навор карди гузашт боз да ҳамин навора модарта куш ту гуфтаисти ки ман гуфтам ки модари маро дашном дод як бор навор карда гузашт бо дар ҳамин навораш мега бо модараша хуш мекуна чӣ гуфтист чия ҳайфиду бари инсон ки ҳайфи ма бар ин инсоно ту дашном кардаиву ҳайфи ма бар ин инсон ту одаме ки одами диндони одаме ки қаронхони ту дашном кардагииву ма овози ту баё ба мондагим ту су овозша мондагим ҳайфи ма бар ин одаме ки устодош ҳама чира бахабаран одаме ки падараш бахабара ай дин фарзандаш ҳами хел дашном мекунад модари як каса мераса бо ту ничего модарира ки ту расидагӣ фарзанди ӯ будай одами бля кор накунем ма гап ма мебирам охи бед ма уже саром ванош рафтем инсон худо офаридаш худо ин инсон офарид аммо аз рӯи феълу рафтору суханрониш инсон гуфта намешад инро агар ма танҳо ниятам пул мешуд мисли ту бари инсон мехистам навор мекардам мисли ту бари инсон один эксперт реклама мекардам мисли ту бари инсон ту медони ки чӣ қадар пул метиҳанд тона шуморо ту гуфтестаи во хӯрдан ман хайти во мехӯрам ман пешаи тира дар замин мезанам фаҳмиди дар назди халқ баъд ти гапҳое ки уже дар охир бо нисбати модари ма бо расиди ку ма уже натонистесам гап зада ман суханат намесупорам агар гап зани ман гап мезанам рафтеста бародарои азиз чӣ хеле ки шумо гӯш карден гуфт ки падар модар мақсад расид ва чӣ гуна буданша вақте ки намешиноса гуфт фарзанд ҳамин тавр фарзанд метавонад чанд тавр шавада бародарои азиз аи получается хулоса просто хулоса мебурорем ки падари исломӣ буда илмдон яъне олим будааст дин бохабар худо бохабар фарзанд падар чӣ гуна фарзанд намуна мега ку яъне садои шайтон знаеш падари ту ҳаромхӯр будайда ту бори ҳаромхӯр ба дунё омадагия реп хонди ҳамаи чира карди ҳамаи ҳаромира фатво метӣ пас падар модари ту ҳаромхӯр буд ки ту бар ин фарзанд ба дунё омад намешинӣ бародарои азиз ман хеле одаморо гуфта мегзарам дар интернет падар модара расид нахе гуфт одаме ки шахсияте ки беғараз аст свитой хез гап зад садои умед падар ҳамин хаша бигу падар модари ту ҳаромхӯр буд ки ту нахе ҳаромхӯр калон шидӣ ва мардума фатво доди ки инамихе кунен тавба кунен лучши ку падар модарта ту реклама накӯ шарманда кеси марг бар ту бори фарзанде ки ҳаром мехӯра ва падар модара ҳаром мехӯрона бо фатво мета ки тавба кунен гуноҳ кунену тавба кунен ту бояд падари модари ира ношунохта бояд гап намезадӣ ганда хатогӣ дар инҷа кардӣ ки падар модар свитойша задиват кардӣ айспас ту исломӣ хита нагӣ яъне ту гумроҳшудагоне ки шахсияти беғараза свитойша задиват кардагӣ бародарои азиз фикри худтона дар комментария бинависед ки ҳамин одами илмдон исломӣ муъмини мусалмон падари модари як каса айбдор кардан тӯҳмат кардан ҳақорат карданда ҳақ дора фикри худтона илтимос дар комментария нависен ва баъдан бигӯен ки
ҳамин садои умед рост прафа ё нопрафа ҳамеша дар комментария нависе. Падар модари СМ Шарипова расид даштон кард. модари як муъмин дига модар ва модарат ҳисоб намешавад? бале модари ту модари ман одаме ки дин намедонад худашо модари ҳамин ҳисоб намешавад? ҳисоб мешавад. СМ Шарипов ина ман тра мегум да иҷа савол мешавад агар ӯ муъмини мусалмон боша яъне ба даҳан мусалмоне модар муъмин яъне и одам просто халқ ба даҳан муъмини мусалмона амалое ки ин мекуна ман чӣ хеле ки гуфта гузаштам. и бародарои азиз падар модара расид и одами дину исломдону худотарс муъмин мегирад ку худша и кори хато кардагия и аи момент истифода бурда задиват кард свитоша расид и простители неста одами мефаҳмидаги илми исломӣ дора ку ҳеҷ вақт падар модарро намерасад. бародарои азиз ҳамин дар бораи садои шайтон садои ақибакӣ садои даҷҷоли навбуромад мадаин ақибакӣ и одама ма чӣ гуфтанем бародаро садои ақибакира гуфтанем ки садои дуруяра и бисёр наворошда номи аллоҳа истифода мебара яъне ислома истифода мебара дуруға садои задница як чӣ мегум да ту ё ислома бухаб ё ки дунёра буқаб да инаи хеле мерай бай қасум кор мекунӣ дига планота мекашӣ бухта муло мегирӣ нисбати ёхта баъд муло мешавӣ нисбати ё гав мезанӣ баъд пушаймон мешавӣ ки ту ди ҳами линияи исломира қапидагӣ пушаймон шидӣ ку чӣ хеле ки аввал дар ходи зур меофтӣ ва баъдан ислома қапидӣ барои штоби ё да насиҳат кунӣ ё да чӣ кунӣ ки штоби мардум тарафи ту шаванд и хе не садои ақибакӣ ту аз садои даҷҷоли шайтони ира медонанд одамое ки гумроҳанд намедонанд ҳеҷ чира ютуба уха намефаҳманд случайно туда подмисайса мекунад ку ҳамо тура мумкин патвирзат кунад то што мо барои худмон факт дорем ту айҷа мебурои зино мекунӣ дар экран дига гап мегӣ хатам хеле мулоим мегирӣ яъне ҳамун мулоим шоколадница мегирӣ не ту я одаме ҳасти ки дар экран дига гапа мегӣ ва баъдан мерай ранги дигаро дар клубо ина ресторан мерай дамгирӣ мекунӣ дар чода яъне зинокориам мекунӣ ва баъдан бисёр корои ҳаром мошенникӣ мекунӣ мардумо да канал мефурӯшӣ мардумо да чум чӣ ваъда метӣ кидатш мекунӣ мебинӣ ки ҳамин хеле корам мекунӣ медонӣ не ки баъдан мегӣ ман пушаймон хӯрдам ва и короро кардам и дуруст неста бародарои азиз и дуруя ман дар шумо худ бовар кунед худ накунед ман чиста ҳаста амра мегӯм и одам илм надора илми исломӣ гав мезана ҳамин хе нест ҳамин одам худаш патвирзат мекунад ки ман олим нестам раст ки олим набошӣ ту ҳуқуқи насиҳат кардан дорӣ ту ягон мадраса буд кардаги набошӣ ягон одам дар пеши одам даст гирифтагӣ набошӣ илми исломӣ надошта бошӣ ту вообще ҳақ надорӣ ту худат ислоҳ ша аз ин коро баъдан ту як каса насиҳат кӣ ту ҳамун гӯхрира кардагӣ ҳамаи кора ҳозирам мекунӣ ҳозирам просто пушаймонӣ бародар пушаймоне ҳасти ки линияи исломира қапидагӣ имконият надорӣ бурӯи не ки ман тура ҳамин қаша мегӯм оянда мебурӯи ай кор ай дини исломӣ ва дигар роҳҳоро меқапӣ барои чи ки ту дуруяе ту рӯ надорӣ хебгирӣ пӯсти кунта дар руд задагиян яъне ҳамун оператсия кардагиян пӯсти куна дар руд задагиян айрута дар задница задагиян барои ҳамин умеди садои задница шидагӣ фаҳмидӣ бародар ба ҳамон хотир одаморо пас назан ҳақиқата бугум ман ҳаромум даҷҷолум кидачиким мошенниким дар одамо хеле мекунам видеои одаморо мегирам мепартом карта мемонум ва ниёзмандоро ки дар рамазон видео кардан ту гирифтӣ чандин нафароне ки хайрхоҳ да партофтӣ сум ҷамъ кардӣ ва баъдан хайр накардӣ ҳамун суморо ту гирифтӣ ман доказат мекунам ту гирифтӣ ҳаром чӣ хеле ки шогирдот партофт худат партофтӣ ку гирифтӣ шунусот да инами одаморо сум ёрдам карданд бародаро рафтанд бо мераванд хабар мегиранд сума ҷамъ кардӣ не ки надодӣ ҳамин сума хайр накардӣ ту пул дар картаи тура ёрдам кардагӣ буданд ту ёрдам накардӣ бародарои азиз и бисёр факт далел дора бисёр чизо дора ҳамин қаша мегӯм илми исломӣ надора ку ира гӯш накунед и гумроҳ мебара и номи аллоҳа мегирад гумроҳ мебара баъдан боқӣ дар амони алло бошед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.